салом дӯстони азиз, ва касе нархи билет дар куфша марҳамат бар номерҳо занг занед. Мо дар хидмати шумоем. Дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Аз тамоми ҷо метавонед то соати 4 шаҳри Екатеринбурга занг занед, даже то 10 метавонед занг занед. Агар даступ небошад, метавонед билет бихаред. танҳо нафаре ки зарур мемонад билет харидане, срочно билет дар кура, метавонед ки занг занед, пурсед. Фаҳмо дӯстони азиз, ман дар шаҳри Екатеринбургем, дар хидмати шумоем дӯстони азиз. Марҳамат гиред. Дӯстони азиз, баъд номерҳои беҳтарин дар сайтҳои интернетӣ мебурям. Нишон дар мудда тамошо кунед. Хеле хуб аст. номерҳои мо беҳтарин номерҳо ҳастанд. кадом хоҳиш дорад рӯя подписатся кунад, лайк кунад, поделиться кунад видеоро, бо мо ҳамкорӣ кунад. мо ҳама вақт тайёрем ки бо дигара ҳамкорӣ кунем дар сайти интернетӣ. хеле дӯстони азиз, билетҳоро бои врема занг занем, пурсем дӯстони азиз. салому алейкум. ва алейкум ассалом. шомади бардарҷон, раҳмат барои лайктон. шомади алейкум ассалом. همین خیلیش بگونه ها بسیار خیلی باید بریم 当您需要帮助时，请联系